Хуб, ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Осиё. Хуш омадем ба канал бародаро. Имрӯз рӯзи якшанбе қарор дорем дар молбозори Дӯстӣ, собиқ ноҳияи Ҷиликул. Наворо сар кардем аз якшанбе бозор Ишпек, аз гӯсфандо сар кардем бародаро. Гӯсфандои буғуз, пухлиё, ё марҳамат 3000 гӯсфандои буғуз муомила дора. Хоб, тухлиёш арзонтар, 10та тухлира бародаро 1800 фурӯхта. Ай даруни ҳамино 1800 10та тухлира фурӯхтагиай. Хоб, бо дальше савдо дорам бародаро. На марҳамат. Боз qo'ylar nechidan so'rayapti? Hali 22 so'rab turibdi. Бародаро, гӯсфандои буғузи ёша 22, 21, 23 дар ҳамин атроф пурсидаистай бародаро. 2200, 2100, 2300. Ин ҳоли торикай бародаро, бозор нав сар шудаистай. Барои меҳнатҳо яктаи лайка бизанем бародаро. Иншоалло молбозори Қумсангирам мебурояд имрӯз. Касоне ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписаться кунем ва лайкҳоро бизиқем бародаро. Мо дальше мерем. Бузуман. На бародаро, барақшқоро 3400 фарбе фарбе ҳамаш калон калон. Бародарошон хушрӯ. 3400 муомила дорад бародаро. Бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Бозор нав сар шидаста. 3400 муомила. Бародаро, ина гӯсфандои барадор уже биромадааст аллакай. Ино уже савдоам шидай бародаро. Хоб, иҷа 4та, 5та, 6та. 6та гӯсфанди барадор бародаро. Ина якташ, ина иҷа 4таш, 3таш, ина иҷа яти дигаш бародаро. 3500. 5та ё 6та гӯсфанди барадор савдо шидай бародаро. Марҳамат. 3500 гӯсфандои барадор. Бародаро, қушқоро савдо шид, килобаркаш. Килобаркаш савдо шид бародаро. Ин ҳамино 2000 2800 ғалтидагия килобаркаш ё 46 ё 47 ғалтидагия бародаро. 5 сар қушқора барақшқор ё 46 ё 47 ғалтида. Короче 28 ғалтида, 28. Неки килобаркаш савдо шудагия бародаро. Бародаро, ина гови бақват оча бача гусолаш буқай, буқаям хеле калон шудагия бародаро. Бо буқа рафтагия очишан зард. Гови зарди бақват. 5 моҳ буқа рафтагӣ будааст бародаро. 5 моҳ буғуз буд. Нархиш 25000 оча бача. Иншоалло 3та мол мегира, касе бигира. Хай нархша савдо мекунам бародаро. 25000 муомила дора. Ҳозирашта ягон кас нархи аниқ кардагӣ нест. Ҳози бозор даромад бародаро. Оча бача 5 моҳ буғуз, қатинаи буқачаш. Бародаро, савдо шудаиста ғуноҷини фарбе як. Барои молкинӣ ҳам пародаш хушрӯ буда, барои гӯштам фарбе чай бародаро. Варианти хуб. Соҳибаш 9500 ҷои пулгириша мега, харидор 9000 кардаиста бародаро, ҳозирашто додагӣ нест. 9000 савдо дора, ҳозирашто додагӣ нест бародаро. Ина саҳар савдо. Ғуноҷинчаи фарбе як. Бародаро, гови Карпат. Гусолаш буқачай бародаро. 20000 муомила доранд. Тоза. 20 000 муомила. Шириш саҳаре бега 4-5 литр. 4-5 литр бародаро, баъзе вақт 3 литра мешавад. Шириш камтара. 20 000 гуфтеста, 15 000 қариб як соат шид, 15 000 як кас кардеста бародаро, ҳозирашта додагӣ нест. Ина шохош. Бу нечинчи баласы? Uchinchi, сеюм гусолаш буда бародаро. Ина аз шохошам маълум аст. Хеле нигаҳ мекунед. Сеюм гусола. Бародаро, ина савдо шудеста гови гусоладори якум гусола. Гови ёш шакак. Гусолаш мода бародаро, якум гусола гови ёш. Гови аҳл. Саҳар бега бародаро 6-7 литр то 8 тара додестай мега. Ҳами 5-6 литр битиям гапи калона. Гусолаш мода якум гусола бародаро 14 000 савдо доран, ҳозираш додагӣ нест. 14 000 савдо доран ҳозир мера 14 000 кардеста харидор. Мана чочош. Марҳамат. Ина бародаро якта дигар гови гусоладори сурх. Гови калон айнекин гусолаш буқача, гусолачаш бақувват бародаро, устухонош ғавс ғавс хушрӯча. Буқача. 25 000 гуфтеста муомила дора. Шириш саҳар бега бародаро 6-7 литр дора мега. Як ҳафтаина гусола дошта, як ҳафта шида зоданаша. 25 000 ҳозирашта нарх кардагӣ нест. Ҳозир бозор даромадагӣ бародаро. Гов гови бақуввата, гусолачашам хуб буқача. Марҳамат. 25 000 муомилаи хуб дорад. Бародаро, савдо шудеста буқаи нимтайёр барои бастан. Нимтайёр мегиред, шунҷороро мезихед, иншоалло тез фарбӣ мешавад, тайёр мешавад. 13 000 харидор кардеста бародаро. 13 000 кардеста, ҳозирашта додагӣ нест. Буқаи қафош. Ина бародаро буқо барои бастан. Се сар буқа. 13 000 муомила дорад. Muzaffar aka, bozor nechi so'rayapti? Bozor nechidan so'rayapti? Bozor 11 mingdan so'rayapti. Assalomu alaykum. 11 000 бозор пурсидеста бародаро. Ҳар сешам 11 000. Ина тамошо кунед. Ина бародаро нархи буқачао. Ҳами се тара 9 000 гуфтаиста бародаро, муомила дора. Бозор ай 7,5 то 78 кадаиста бародаро. Ай 7,5 то 78. Ина бародаро буқо барои бастан. Майдатар 9400 бародаро муомила дорад. Чорта буқои сияҳ. Наиш камтар харобтар буда, дигарош нормальный, миёна. Фарбигишам, калонишам. Бозор қанчадан qilyapti dedingiz? 82. 8200 бозор кардаиста и нархи баланди баланди кадагишай бародар. Айвайда поёнам пурсидаиста. 8200 бозор кардаиста бародаро. Бародаро, ина сетаи дига бу буқача. Ин ҳами размероа бародаро, ин ҳами размеро, яташ карпат. Ира 9000 гуфтестай, муомила дорад. Бозор ҳозирашро нарх кардагӣ нест. Аввали бозора ина. Ина касоне ки ғуноҷин пурсида буданд бародаро, ғуноҷини Девона барои молкунӣ. Пародаш хушрӯай, тозак бародаро. Карпат. Гӯшо сафед, даҳан сафед. 8.5 ҳазор муомила дорад. Арзон мешавад. Бозор 7100 сомонӣ кардааст ҳамин ғунҷичара бародаро. Ҳозирашта додагӣ нест. Аввали бозора додагӣ нест. Ho'kizcha qancha? 8,5. И 8.5 ҳазор buqacha, buqachai zarд. 7 ҳазор бозор пурсидааст бародарон. 7 ming so'rayapti? 7 ҳазор пурсидааст бозор. Инай buqa savdo шудааст. Buqa барои бастан 10 ҳазор. 10 ҳазор савдо шудааст бародарон. 10 ҳазор ҳамин кашокаш. Савдош қизиқ рафтааст бародарон. Ҳоли додагӣ нест. Ина бародарон. Буқача. Буқачаи шикамкалон. Хоб 7 ҳазор гуфтааст бародарон, 6 ҳазор бозор пурсидааст, ҳозирашда додагӣ нест. Бародарон, ина касоне ки килобаркаш пурсида буданд, ина нархи килобаркаш. Ҳамин буқаи сафед, буқаи фасона 536 кило баромада, 46 сомонӣ вазни зинда савдо шудагӣ бародарон. Агар соҳибиш дидаиста бошад, ва соҳибиш раҳмат ака. Панта бизан. Буқара хушрӯ парвариш кардан. Раҳмат ака. Qancha? Ha. Бародаро 47 савдо шуда, 47. Иҷа яду одам буд бародаро 46 буд. 46 гуфт мода, ина овози соҳибаш омад пеши мо. Гуфт 47 додем. 24 qancha? 24 600, ha. 24 600 сум гириш шуда бародаро, 47 ғал 536 кило баромада. Ина соҳибаш. Мана акаларимизни алайкум. Бародаро, ина аввали видеода ҳамин оча бачара навор карда будем. Боз як аз буқачаша тоқа савдо кардааст, 8900 сомонӣ навин буқачара кардааст бародаро. Додагӣ нест ҳозирашта. 8900. 100 сумушкам 9000 кардааст бародаро. Подписчикои азиз, бо ҳамин наворро ҷамъбаст мекунем. Касе то ҳамҷаро тамошо кард, дар комментария рақами 11 навишта монед. Ман бидонам ки чанд кас то охира тамошо кард. Бародаро, касоне ки дар канал меҳмон аст, ба канал обуна шавед. Иншоалло молбозори Қумсангирам интизор шавед. Ҳамин рӯз молбозори Қумсангирам мебояд. Нархи кунҷора бародаро ай 4 сомону 90 дирам сар мешавад то 5 сомону 30 дирам ай вобаста ай нави кунҷора. Сарбаланду хонобод бошен, аз канали мо дур нашавем бародаро. Видеои зури зур интизор шавем. Иншоалло мебояд. Лайкҳоро фаромӯш накунед бародаро.